рушди соҳаи маориф аз ҳамтои калидии сиёсати ҳукумати кишвар ба шумор рафта, бо ин мақсад дар вилояти Суғд барнома ва лоиҳаҳои хурду бузург амалӣ карда мешавад. Дар ин раванд аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба бунёди муассисаҳои соҳаи маориф таваҷҷӯҳ бештар равона мегардад. Айни замон дар вилояти Суғд сохтмон ва бунёди даҳҳо бинои наву иловагии муассисаҳои соҳа ҷараён дошта, танҳо давоми соли равон сохтмон ва бунёди 60 адад кӯдакистон ба нақша гирифта шудааст. Танҳо дар шаҳри Хуҷанд бо маблағгузории мақомоти маҳаллӣ, ҷалби соҳибкорон ва дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ, сохтмони биноҳои иловагӣ, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 4, 1, 17, 14, 26 ва кӯдакистонҳои муосиру замонавӣ ҷараён дошта, барои таълиму тарбияи хонандагон ва баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тадрис шароити мусоид фароҳам оварда мешавад. баробари ин омодагии тамоми муассисаҳои соҳа ба соли нави таҳсил дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, тамоми синфхонаҳои таълимӣ, лаборатория, ошхонаву толорҳои варзишӣ ба пуррагии таъмир ва бо айёниятҳои хониш таъмин мебошанд. муассисаи мо низ ба соли хониши нав ҳамаҷониба омода мебошанд. дар соли хониши 2025-26 омода ҳастанд. синфхонаҳо аз таъмир бароварда шудаанд. ошхона ва толори варзишӣ ҳам аз таъмир бароварда шудаанд. мо омӯзгорон вазифа дорем ки хонандагонро на танҳо бо дониш, балки бо ахлоқ ва ба тандурустӣ тарбия намоем. дар шаҳри Хуҷанд 52 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ мавҷуд буда, дар онҳо 47615 нафар наврасону ҷавонон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. шумораи муассисаҳои томактабӣ бошад 47 адад буда, 11338 кӯдакону наврасон ба таҳсилоти томактабӣ ҷалб гардиданд. бо мақсади татбиқи дастуру супоришҳо ва ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушди соҳаи маориф, фароҳам овардани шароити арзандаи таҳсил ва боло бурдани сатҳу сифати таълиму тарбия дар шаҳри Хуҷанд тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. ҷомеаи омӯзгорӣ тасмим гирифтем ки муассисаи таълимиро баъд аз хатми имтиҳонҳо муассисаи таълимиро ба соли таҳсили нав омода карда бошем. бо дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроии давлати шаҳри Хуҷанд, кумитаи падару модарон муассиса пурра ба соли хониши нав омода карда шудааст. ҳамаи синфхонаҳо барои қабули хонандагон омода аст. дар баробари ин бояд қайд кард ки ҳамаи он кабинетҳои фаннӣ, лабораторияҳои муҷаҳҳаз барои гузарондани ҳар гуна озмоишҳо пурра омода карда шуд. дар баробари ин бояд қайд кард ки толори варзишӣ, майдончаи варзишӣ пурра таъмиру таҷдид карда шуд ки боиси қайд аст. дар баробари ин бевосита ҷомеаи омӯзгорӣ муассиса аз он хушнудан бо ташаббуси пешвои миллат имсол низ маоши омӯзгорон низ бо 30% зиёд карда мешавад. омӯзгорон боз ҳам кӯшиш мекунанд ки сатҳу сифати донишро дар муассисаҳо баландбар дошта бошанд. рушду нумӯи соҳаи маориф асоси пешрафти ҷомеа ва иқтисодиёти он ба шумор рафта, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешрафти соҳа тадбирҳои амиқу пурсамар амалӣ менамояд. фароҳам овардани шароити арзанда барои кормандони соҳа боиси боло бурдани сатҳу сифату таълиму тадрис ва тарбияи насли босаводу меҳанпараст мегардад. Қудратло Раҳматлоев, Фарҳод Абдуллоев, ахбор.